Шамсиддин Насриддинов зудаи деҳаи Метки ноҳияи Девашиж мебошад. ӯ тӯли 8 сол мешавад дар бозори Панҷшанбе ба фурӯши картошка машғул аст. Мегӯяд ки бахшида ба омадомади моҳи шарифи Рамазон нархи картошкаро 1 сомоне поён фароварданд. ҳоло нархи картошка дар бозор ба 6 сомоне баробар шудааст. Шамсиддин Насриддинов иқдом дорад ки давоми 3 рӯз картошкаро бо ҳамин нарх фурӯшад. барои иҷрои ин кор рӯзи гузашта беш аз 2 тонна картошкаро ба бозор ворид карда буд. ин деҳқониёмо ҳар сол мо ин моҳи шарифи Рамазон ба ҳамин хел 1 рӯз 2 рӯз 3 рӯз арзон карда аз нархи бозор 1 сум 2 сум арзон карда мефурӯшем. Динаям 2 тонн фурӯхтем, имрӯз 1.5 тонн. худо хоҳад бо пагаям 1-2 тонн мефурӯшем. чанд рӯз пештар нархи картошка дар бозори марказии Панҷшанбе аз 8 сомонӣ то ба 9 сомонӣ ва картошкаи нав бошад ба 13 сомонӣ баробар буд. ҳоло нархи картошкаи нав дар бозор 8 сомонӣ арзиш дорад. Абдуғани Почоев раиси соҳибкорони бозори Панҷшанбе дар суҳбат гуфт ки ин иқдомро худи деҳқонон ба маъмурият пешниҳод намуданд. дар ҳақиқат мо миннатдор шудем ин худи деҳқоно борошона оварда истода фурӯхта истодиянд. ин мо ҳозир ҳисоб ба мо ба 3 рӯз рӯзи гузашта зиёда аз 2 тонн фурӯхтанд. имрӯз ҳам ҳамин хел мешавад. пагоҳ ҳам нар қариб 2 тонн зиёда аз 2 тонн нархи арзон карид 6 сомонӣ кариб мефурӯшанд. инҳо ба нигоҳ карда истода дигар деҳқоноям нархашонана 50 дирҳам 1 сомон ҳамин рӯз ба арзон карда истода фурӯхта истодиянд. дар баробари картошка нархи дигар маҳсулоти ниёзи мардум низ поён рафтааст. ҳоло нархи сабзӣ дар бозор аз 1 то ба 2 сомонӣ, нархи пиёз бошад аз 2 то 3.5 сомонӣ арзиш дорад. Абдуғани Почоев афзуд ки баъд аз муддати кӯтоҳ картошкаи нав ба бозор ворид гардида нарх ба ҳолати муқаррарӣ поён хоҳад рафт. картошкаи пешпазак мебурод ба наздики ин тахминан 1 ҳафта 2 ҳафтаи мобанашба нархҳо пурра арзон шуда меравад. дар регистони Панҷшанбе ба деҳқонон иҷоза дода шудааст ки маҳсулоти хешро дар ин минтақа ба фурӯш гузоранд. маъмурияти бозор мегӯянд ки акнун шароит ва имконият барои хуҷагиҳои деҳқонӣ бештар дода шудааст то онҳо маҳсулоти ниёзи мардумро мувофиқи қоида аз дасти якум дар ин ҷо ба фурӯш гузоранд. субҳи имрӯз аллакай зиёда аз 10 тонна сабзӣ ба регистон ворид гардида буд ки онро ба мардум бо нархи 1 сомонӣ мефурӯхтанд. тасмим ҳаст ки рӯзҳои дигар ба ин ҷо мошинҳои ҳомили картошка бо нархи арзон ворид шавад. гузориши Саид Мухтори Саиданвар, Насимҷон Раҳимов барои барномаи иттилоотӣ хабар.